а 0 грамм дар реп на реп хондестай на дар реп оянда шадестай дигарош фикр намекунам темара дига ки ралик вай батл бромада буд значит барай просто ради суммы бруян правильно потолоки хича нагзашт ин последний батл ма чанд одамро хушядам ки собики надруян буд гандарет буд намедонам чӣ хел ту патбор мекунӣ противникора ҳама одам мефаҳмад ки баха дастум дар кор бо ҳар ки мегуфт мебром будаш қатӣ тоғриай мегуфт ман бисёри мариора қатӣ ки мондагим нави якум признак того что вай одам тайёрӣ намебинанд серьёзно насиса дорад голосование та 600-700 мезани рекл бояд шахер батл мекард ма дигарот противникот تو باتل لون رختی سیوان دیدگی تریکل باید خد دلیشو باتل نمیکرد برای اگانارا ما اسنا شریف قرض گرفته بودم رکلام دادتیلو سوم گرفتم سوم سنت میدم تمام مساوی یک ویدیو یک ماه ما سنت داوندگیم تلفن میکرد تلفنش نمیبرد شد خسارت ما گفتم ای تکستم ای پیشتی خزه او را هرچی گفتگیم تو شخص پاداد کرد نه مرا شخص پادادی نکرد مرا شخص گفت اگر فورا دکا ما میبرم نه کی داید بگه که من خویش باتل ندارم салом бародаро шумо қарор доред дар канали барори кор ҳаматон дазор омад калом барои дастгиритон бародаро вақте ки шумо дастгирӣ мекунед пешрави мо конкрет мешавад дастгири шумо чия лайк комментария ва подписатсия акай доди худо имрӯз меҳмонии олиқадри мо ака салом алейкум тенсо саломатио хуб хай мо қатъи акай доди худо як бори интервю карда будем ба видеозвонок ҳазор омад калом акай доди худо чӣ сави надорем хима шумо да мерасонам ки ҳазор омад калом ки реально дар тоҷикистон ҳам будем дар ҷо ҳам будем дастгирӣ мекардем совет медодем гапҳои конкрета мегуфтем советҳои нашод батл хуб медодӣ ҳазор омад калом бо як сухане кардем ина гуфтем ки тайёрем барои нашод сиёмка ахи доди худо як нашод подписчикои барори кора як салом алейкум ба саволое дорум саволои бениҳоят безебан и против хайба мегумтон салом алейкум мегум ассалому алейкум тамошобинои канали барори кор чӣ хеле ки шумо шоҳиди ҳамаи ин кор ҳастен айни ҳол репи тоҷикӣ дар дасти барори кора дар дасти бахай барои чӣ барое ки баха единственни одаме ҳастае ҳозир дар ҳами репи тоҷик дар ҳами тоҷикистон ки дар репи тоҷикӣ бовар дора ва медона ки шанс додан дар кора ва лек ҳастанд моментое ки мумкин ки бахара камтар монда кунанд камтар хафа кунанд неки чизе олиам дар дилаш як аловша зиёд кардесае ва ҳамун хоҳиши репи тоҷикиро пеш бурдан ва бо репи тоҷикӣ буданаш олиам ҳаст ҳазор омад рост гуфтен ака анаке чанд савол ҳастак тайёрем бале бале нашод ҳами реп ин нашод реп нашод одамое ки действительно звездан хахтондагиен бале бале звездан тайёрӣ намебинанд ҳамеро ман хостум ки хеле чиста аудиторияда чахчах нем бо совет хеле ба телефонеу через аудитория хтонден ки чанд звездора ман баъд мондум тайёрӣ намебинам либо дер мегӯянд либо то меган дар гапҳошон наместанд ман ҳамеро чӣ кор кунам ки например кира батл монам чира батл намонам чӣ кор кунам ки чтобы ами чӣ хеле хто меги мирғи дили ман нашканам ман далши ҳамихе батл монам действительно як ду вақта реально бефара шуда будем ки футавдим ки дигар батл намемонам бо чота хоҳиш пайдо шуд бо ҳаста желание бале сабаби асосии дар реп тайёрӣ наомаданшон и надидани дигар чӣ бигум оппонент дар реперо дар ду ҳолатанд дута режим доранд як режимаш режими принципиальния яъне ҳарифе ҳастае ки вай дар ӯ сумеро ки вай мегирад вай важняй но бо ӯра биридану зидди вай дастҳои баромад кардан ӯ важнитар шай яъне ту репероира иша ба иш против мебурорӣ ки бисёрш иша почти бигем намешноса ва ишда надоранд дигар ҳамун конкуренсия иш дар иш конкурент намебинад иша простой пример бигирем 0 грамм последний батли хати десантурада 0 грамм да батл бровардан 0 грамма бигем хато буд
0 грамм хатуқати десан. бале. Барои чӣ? Барои ки калибри десан дигар буд. 0 грамм уже и монанди ҳамун старая школа. Вай уже мирғи дил надора. Вай айреб дига ягон чӣ намебинад. Одаме ки дар реб ояндаша дар реб метавона дида, ӯ одам переживат мекунад, мега ман агар давой будам чӣ гап мешавад, мара чӣ мегам, бароям вай тайёрӣ мебинад. А 0 грамм дар реб на реб хондестай, на дар реб ояндаша дестай. Де гирифти баташ бурорди, вай ему нечего терять. Бой мета мебра, фарқ надора вайда. акай баха мана ҷавоб наметӣ? се рӯза ҷавоб мета граница рафтан дар кӯракат документон бучида. ту 3 рӯза подавонӣ медӣ уҷа? охай мирада мерим ё 3 рӯз мешава ка худаш? ба мошин рафтанӣ ту? баба чӣ бурам? ай каса занг зад ба вай бра ба самолёт. чӣ хе мери ба самолёт? занг зад поли ҳама шариф ҳамонанта. нафаро ки мехоҳанд граница бизгаранд документошон бучида, не ки аз ҷои коршон ҷавобшон наметиҳанд 3 рӯза 4 рӯза ки раҳда граница бираванд. барои шумо ширкати барори кор як раҳи осонша ёфтагиҳай. чӣ кор мекунӣ? авиакассаи мода занг мезанӣ, дар кадом шаҳре ки набошӣ фарқ надора. мегирӣ билета, рост ба самолёт мерай Челябинск. ай Челябинск мефурои аэропорт, мошинои мо мегирантон мебаранд граница, ай граница обратно бо мегардонанд, меорандтон дрни аэропорт ва мегардем ба ҷои лозимитонам мерен. як рӯзам намекаша. нархошам арзонай. инем номрода занг биза, ширкати барори кор дар хизмати мо шумо. зинда бошен. хай. Чӣ хатогӣ тарафи химай? бале. ҳамин хел бигем раҳматии шинабсам ҳамин хел карда буд. худо раҳматиш кунад, ҳамурам тайёрӣ надида буд. сабабаш ҳамин буд ки ему нечего терять было. қатъи ралик вай батл биромада буд. ралик нишон дод хача? не ралик назар ба раҳматӣ конкретно нишон дод, но назар ба худаш не. ба уровни худаш не. потолоки хича нагзашт. яъне ралик дар потолок, даже потолоки хича нагзашт. так как ту ралика медони вай чӣ хелӣ тайёрӣ метавонад да. ралика медони чӣ кор карда метавонад, но ба назар ба раҳматӣ шодӣ вай конкретно буд. замин осмон фарқ мекард. баъд ҳамин чизо ту дабаиншон просто намедонам чӣ хел ту падбор мекунӣ противникора, чӣ хеле ки баха гуфта кард лонли, вай вақте ки набина да ҳамун одам хич конкурент набина, да ҳамун одам противник набина, ҳамун одам да худаш ҳамун противник набина, вай чӣ хел тайёрӣ мебина. значит барои просто ради суммы бирӯянд, правильно? может быть. да чӣ хеле ки баха худаш гуфт, лучи баха да реально карьераш важный буда ки баха гуфт ки не ман мехоҳам қатъӣ наебиром ё ки қатъӣ наебиром. не қатъӣ наебиром. ҳозир агар ки баха дастум дар кор бо ҳар ки мегуфт мебиром. боташ қатъӣ. туғриай мегуфт. ман бисёр батлеро қатъӣ гап мезанам, бисёрошон ахихали дар видео телефон қатъӣ гап мезанам, мегӯянд на самом деле мегӯянд ки фарқ надора любовь мон. ҳамин кадом батлер ки мега фарқ надора, бидон ки вай батлиш асос тайёр намебинад. и уже якум признак того, что вай одам тайёрӣ намебинад, и серьёзно относиться дора батл қатъӣ. батл и монанди бояй. ту хитки мега қатъӣ намезани, мега туғриай мезанам. ӯ агар тайёр набина мезанад челестиш мешкана. ту бояд серьёзно относиться кунӣ. ҳақиқае ки батл да уже ҳозир чхелие шидаe ки боям бути туғриай мегӯ ман бой надодам, ё ки ту як системаеро сохтагӣ ки да батл боям бута галасовои қатъӣ мебара. расои пример бигем бо раҳматӣ шудӣ. бале. ки меан ку и уже батлои пештар неста ка ранги батл. Ты худат ҳозир единственный одаме ҳасти ки репа дастгирӣ дорӣ. ман ҳақ надорам тура бигӯм ки кора накӯ. так как ту метавонӣ просто бигӯӣ хай худат бикӯ. на форат хеле система бигӣ и хирша садавад ку. кори мада кор наки. барои ман тура ҳичи гуфта наметавонам ва ҳақам надорам. так как единственный одами даёд бигӣ ку кия репа боз бо дастгирӣ дора. ами например рост меги единственный ба чӯх ами ина худ фикр мекунӣ 4-5 батлерои ҳастанд реально дастоини ҳастанд ки ва ё фикр мекунанд ба чун дигарош фикр намекунанд ҳамин темара. дигарош хиёл мекунанд ки ту миллион кор дорӣ. хиёл мекунанд ки голосование та 600-700 ҳазор мезанӣ. ӯ надонад ки 50-60 ҳазори потолокай бо 30%, 40%-иш налогай. хайр این چیزا ما کردم میدونم آدمی کدای ای سرش گذروندای ارگانیزوات کدای سومی ارنده دادای دوجا
бародаруша фарёд кардагиай, суми ваёра додагиай, ҳама чаи чизора суми усилитель мети, суми звукорежиссёр мети, суми операторский работа мети, суми монтажёр мети. Заведение, ки последний буд, хати звукозапись намиваиш, хариб 100 сум рафт. И чиза охи бифаҳмам, даже бидона звукорежиссёр чӣ кора иҷро мекунад, ки ҳамун качествои овозеро ки ту падават мекунӣ, агарам 100 сум набошад, качествои овозро оно батлои мо мешавад. Бале, бале, бале. яъне ту ҳаракат мекунӣ ки ҳам качестворо нишон бидӣ, ҳам организатсияро безопасно бигзаронӣ. ӯ якҷо медонад ки ту пешои киёда сартахам мекунӣ, ҳамин батли мара бачаҳко меоянам, вора ягон рейд накунин, ихел накунин. Аммо хали одамое ки например ҳамин организат кардагиай, ҳамин одамо мефаҳманд. Действительно. Бовар ки хайр хито медонем ки хай дар Тоҷикистон ва ватани Хитай. Бале, ҳеҷ ка рейд намеоям мо. Бале, бале. Иҷада ку ин последний батл ма чанд одаморо кушадем ки шабе ки надроянд буд, ганда рейд буд. На самом деле мен то омадан ҳамин чизо вон хирошон дадам. Ман медонам, ман худам гуфти худат вақте ки дар ватан мон ҳамин чиза мегзарондам, мора ягон бор ягон кас наомадай, не ки дар дилам ваҳм бод. Чо кунам? Рашод мегирифтам, ягон сум тайёр кардам. Яке мабодо, нои хеле гап нашидагие мода. Так как вай ватан монай. Конечно. Дар ватан мон мора чӣ рейд мекунад? Ба як саволи дига акай доди худо, нашод ами батли ма ами хатои кардагӣ нестам хиёл мекунам, батли Мариора қатиб ки мондагим навик. И действительно сценарий набуд, действительно. Единственный батлера ки ты хато накардагӣ, ҳамин яъне и противникора дуруст вибр кардагӣ. Тамом. Дигарот противникот ҳамашон просто ради галочки биромадагианд. Ҳозир вероятност аст ки агар батли лонли рамонӣ, мумкин дуюм батлит бишавад ки правильный подбор кардагӣ. Хати Йоген. Агар ки бишавам, баро ки вақте ки лонли худаш гуфт ман мехоҳам хати Йоген бром, Йоген имконият дорад ки тайёрӣ набинад, баро ки хати райдер батл биромадагиай. Но Йоген шанс дорад ки максимально худша нишон битавад, спрос вайда пайдо шавад, дигар хотят да 1 сол 2 та батл бироя, хотят да 100,000 рубл кор кунад. Яъне яке шумо хати лонли Йоген да шанс метен ки давай як бори дига хита нишон те. Дар батл, Не только да батл, да мухлис. то есть ки возможно дори, возможно мо туда имконият метем. Яъне тура лонли интихоб кардагиай. А лонли интихоб кард, значит вай максимально вооружёнӣ меояд. Ту батли лонли хати сиван дидагӣ, ту медонӣ вай чӣ кор карда метавонад. 100% дагин батлшона. Лекин ман ами чанд батлеро мепурсам, единственный ами лонли, яъне баха. ҳамон гуфтага ки мара ҳамин қатимон батлмон. Дигарош намеган. Анам хеле батлеро хати ҳамкорӣ кард. Батлере ки выбор карда метавонад ва медонад киро выбор кунад. Значит вай карьераи худаш барои вай значимее. Яъне вай худаш медонад чего стоит он. А не то, что Рейкл броя қади Далершо батл кунад. Рейкл бояд қади Далершо батл намекард. Барои чӣ? Барои ки Рейкл қади кумири Далершо батл кардагиай. Кумириш қади батл кардагиай. Бояд қади вай батл намекард. Ма батл меро ба кадом сабаб мондам ки Рейкл бояд қади Шахер батл мекард. Ма бояд ташкилшон мекардам. Вақте ки Шахер айхезе сир кардан, Шахер ма гуфт ма батл намекунам. Гуфтам тамом. Шахер бародар буд, ман натонистам ӯро маҷбур кунам. Гуфтам сиё, ма претензия туда надорам, ҳамун гонорари додагии ма ошад шава. Шахера. А гонорара ма аз Синат Шарипов қарз гирифта будам. Синат як бор пурс, бугу моҳи декабри соли 2021 доди худо 2020 доди худо айта 100,000 рубл барои чӣ қарз гирифта буд? ҳамин чизора баъд мегӯяд. Як моҳ ма Сината давондагиам. Телефон мекард, телефонш набароштам. Барои чӣ? Барои ки Шахер мара хеле ситуация замон, ман уже пул гуфтам. Ман рашод гирифтам ки ай доходи батл мегирифтам, суми Сината трап меводам. Корбора реклама да телосу мегирифтам, суми Сината меводам, тамом асои як видео шуда. То Шахер падвадид кард? Не, мара Шахер падвадид накарда. Мара Шахер гуфт агар фора дака, ман мебром. Не ки даёд бига ки ман хоҳиши батл надорам. Гуфт ман бой метам, любой хел. Мара любой хел издеваться мекунад.
мухлисо мухлисош яъне ба кадом ақлит хесаги ма гуфт ҳамаи текстом ай пишти хезе уора ҳарчи гуфтагиам ман агар ма 3 рӯз дига монда ман агар гуфт полин текстом алиш кунам фаҳмидӣ ман гуфтам сиёматада претензия надорам бози бояд саволи ҳамун ақиб да мерем яъне ки лицои шинохта райдер идана ман қачи видео кардам вай гуфт ман батлда тайёрам райдерда карьераш максимально значимее вай мардак медона агар ки батлда тайёрӣ надида биёя чиво он теряет барои ҳамун нашод райдер вообще сомневаться ки вай тайёрӣ намебина не сомневаться мада набуд не хебо президент чизи вай но противникша интихоб карданда конкретно хушрӯ фикр кард қабиш как хали опыт как одами дар ҳамин кор бисёр мӯи сартона сафед кардагин сар резондагин дар ҳамин опыт райдера ман хати ки батл бимонам ман метавонистам ки мара урӯз ки шахер отметит кардаги буд ман даромадам дидам намёк шуд чум райдер да буд ки агар ки ман арзанда бошам мара батл бурорен қати райдер бале ман да бисёр рӯй кардам агар ки батл байни райдер шахер шава как букмейкерс ки агар бигем ки коэффициентҳо ки баланда ман фикр мекунам шахер мезана райдера шахер разнообразни одамай всесторонняй шахер ғайри реп бо политика дора баъд ғайри политикаш философия дора ғайри философияш бо ҳар як подставо ҳар як корое дора ки ҳар як шовое дора ки мумкин ки то амрӯзи батла сари райдера вайрон кунад обрашениёш хади ҳар хел корош хади намёкош хади шахер реально шоуменай конкретно шоуменай то есть ки ами агар райдер ки ҳобга единственный соперник мумкин и батл дар розӣ нашавад райдер барои ки уже шахер намёк будагиай но агар и батл шавад ам батли соли 2023 ҳамин батл мешавад ҳамин батл мешавад ҳозир ба гуфти шумо соли 2023 ҷокерай либо десант ман хали фикр мекунам ки десанта ҷокер оли ба уровни десантат камтар дуртарай ёштарай десант харизма дора ҷокер надора десант медона дар кадом ҳолат хеле чападават кунад десанта в общем в основном десанта минуси калонушам вай ки в общем ҳам хеле минуса бо райдерам дора такя ба минус мекунанд бисёртар маънии гапа камтарак чӣ намекунанд аҳамият наметаҳанд яъне версус меганаш акапела просто гапзанӣ бе минус батли реальни сухан не ки да минус bpm да иди одам хати лучи и хати ленмастер хати ки пасо азия хати ё хати куш намешае ёра мегӯи бародаро шумо инопланетянин шумо намедонем ба уровни шумо кира биёрем ана ба бисёри баъд маро дами чиз навистанд телеграм навистанд ки райдера хати ки батл монд фавик райдера хати фавик батл мондан фикр мекунам райдер да фавик ягон хел чӣ надора бадӣ дар реп дар ютуб конкурент намебинад но фавик сахта ба прогнози шумо фавик райдера метавонад ки бизана иҷа 50-50 ман райдера ягон вақт ставкаша пас гуфта наметонам ман барои чӣ шахер да пастиш гуфтам пас не ман просто гуфтам шахер метавона бизана метавона иҷа ман да ёд дори вақте ки батли ралики раҳмати шодира монди ман чӣ гуфтам ман гуфтам боварӣ дорам ки раҳматӣ тайёрӣ намебина 100% ман гуфтам барои ҳамун ралик мезана из-за этого ана ин ҳолатда ман чӣ гуфта метавонам ин ҳолатда фавик райдер ҳардашон таланта но фавик як плюси зур дора ки ҳам минуса зур метавона када ҳам ҳолата дида фристайл када метавона
яке аз плюси конкретниш ҳамин яъне ҳамун ситуатсияро метавона любой кори райдера метавона ранги айкидое ку ҳамун удара метавона против противники худаш удари противника против худаш истифода бара номи ин чиз фристайл ай не шодиш фристайлш да гап надорма баъд чишам просто бе музика бе бит батл карданшам фикр мекунам фавик ай райдер да камтарак состарай барои ки райдер да бе бит камтар чай не сустарай яъне батл дан бои хеле астай бе бит да одамое ҳастанд ки да бит соз нестанд не бе бит да мисол прасио пример бигирем навик мс да бит соз нест вай зур нест не ки бе бит да бебидит яъне ки чиз мегӯяд просто гап мезанӣ ку амро чӣ мегуфтан ёдам буруман буд аки версус меган версус дига чӣ рӯбарӯ мешава версус ман наметавонам как мутахассис версус мегапа ман наметавонам ман ҳақ надорам но любой мухлис версус мега а версус дига чӣ мешава версус против мешава не против vs несагае ку мисол Испания vs Италия против мешава Португалия ака додихудо ҳазор ҳамад калом барои саволо ана ки ман да ами инстаграм история карда будам барои китобе ки хитона савол бутан ози телефон ба сабаби ки нестай телефона сиёмка дорам мо як методи нав придумад кардем бародаро ин методи мо беги биё телефон хат сиёмка бале мо айпитер омадем просто апиатро мо хат наомадем телефономон хат омадем ки сиёмка кунем чанд саволош дар ёд май як одам гуфт ки чӣ доди худо гуфт чӣ доди худо евре меган фикр мекунам ҳамин тема рав асавном элон буровард элон дар давраи ссср одамое ки сумқати сар кор доштану в общем движения доштан сумқати одаморо медонистанд ки любой кас сумкаф ставкашаб мон мехариш типа ҳар як кас ставкаи хича дорад ҳамин определённый сумма выделят ки метавони қатъи вай общий язык ёфта а ҳамин чизоро вай дид вақте ки ман шону қадар шабушаб мекардем бо мерафтам шона кинои мирзода гирифтам шон қати видео кардам в общем определённый ставкао қати баъд мегуфта еврей ба ҳамин сабаб ин ака ответа гирифти якта дигаш дар ёдам омад уже мега ки чӯ ки ҳамин негр меган нигероро ҳамин яъне ки вайра фақат пас мезанад ман нигероро пас намезанам хайли намисаги буд даже нишонтон медам хато кардаги ман тарафдори стили хондани нигероём чапана будай яъне ғамзадора охай маъқул нест стилшон стили ғамзадо маъқул нест бале яъне мара синни солум барои гапҳои вайёра гӯш кардан нест лекин ма чо бисёре ба дастгирӣ мекунам вайёро мардабари киёра нигероро не ғамзадора ман ғамзадоро кай дастгирӣ кардам не шумо не ҳамин мухлисо бисёре ба дастгириш мекунам ҳамун калимаоеро вайё меган мухлиси реп и то занг гирифтанай занг ки гирифт зиндагиро де мега ошиқишам дурхудай ишам ушам дар шайпа зиндагӣ мешава ау то занг гирифтаншак да гуфти ки ҳаво очкои розви дора хиёл мекунад ки зиндагӣ ва ман барои ту будам ти хеле кардам но ба хит мекунад ки фигняямаш неки як гапи mnb ба ёди ман астай даже дар видео гуфтагия ки кӣ мекай буд яки ози ҳамин нигеро агар ки бифаҳмон даход да чиз байди ошиқӣ чӣ хелае ҳамаам халӣ мешавад даже карлеона да ҳамуҷа гуфтагия ки скоро ҳамин одамам халӣ мешавад лекин анамун одам уже хай кам мехонам уже не ама уже ам гузаштагиам чуба мо я прикол дорем байни бачакам ваё ошиқи правильни мехонад аки типа ваё камтарак мотив добавить мекунанд стил добавить мекунанд приятнее гӯш кардан хеле просто пример mb хидиш трекоша гӯш кардан намешава трекои mb ра гӯш кардаги ягон бор ман даже mb гуфтагим як трекоша пастани гӯш мекардам даже қати максони дам ман mb ра трекоша гӯш кардан наметонистам надошт на стил дошт ягон чи надошт ки мар ҳамӯ засипид кунад яъне ҳо mb мухлисои хича дошт но ин маъноиро надорад ки вай реперае mb репер гуфта намешавад мешавад авзами кадоме ки дар тори бит мехона репер гуфта мешавад
кадоме гап мезанам ай репера натори бит باید دیگهش یا دیگه بو باید زد چوا دیگه مرد چوا گفت میزی ریپ نکرده است خطه ورودی ما دیدم که وای میزی ریپ گفتم اون خیلی شومی خطی سببش وای که از امکانیاتای نداریم که میزی ریپ هم خیلی تشکیل کنیم این از خیلی دیده سایت خیلی قینده میزی ریپ ما را تشکیل کردن ممکن که آینده در چیزا اصلاح کنیم ما قطعی یک برادر وای ریپ رفتگیه نه که او برادر талант داره که любой чира мешавад восстановить карда бузург карда қати ҳам маслиҳат кардагем ки олиам дурунша камтарак шубҳаҳо ҳаст ҳамн шубҳаҳоша камтарак бигирем ислоҳ кунем мумкин ки битонем як дар тоҷикистон фабрикаи гуфтагӣ будмуд ку ма тайёр мекунем одамора просто вибар ки мо мегирем рӯиш мекунем анамо гуфтагира мекунем яъне мо туда как лига чемпион мегирем бале ты лига чемпионов мешай мо отборочни лига чакон испанский лига и лига там чемпионой мора бигевадам некин мининес фикри хубай мо дуюм дивизион мешем ти яким дивизион некин фикри хубай ба я одам дигар гуфта буд ки яъне хали бисёр реп одаморо ҷамъ карди ранг лига батл меди чӣ мегуфтан амира ма ёдам биромад ага лига батлер ҳамн лига батл ҳамн лига батл гуфт кай мекунам лига батл ки ранги лига батл пештара ана ми ҳамува 128 нафар дар лига батлеро иштирок мекард мезадем ҳозир нами чи одамеро бибини ҳамаш дар лига батл иштирок кардагиянд фавик чия маҳсулоти лига батлер фай далершо ҳама инами лига батл бо нав садои кӯчак кардем қати раҳмати стёпа бастер пайдо шуд ҳай батлери сол дахайна десантура пайдо хе десантурам ай лига батлер фай десантура ай лига батлер фи хаслонай ба бисторишти ки ҳамта дига ка ҳамияи футболисторам ҳамаш зуран ҳамаш то охира намераванд ку бисёр о мешинам ба роналдо зур мешавад номери як мешавад вели ки 10 солаи охир дар ранги ӯ дига ёфта намешавад ку мужик гап нест ҳакай доди худо ягон совети дига нашудам батлом хид бите маму далас ами як чи ай ты хоҳиш ами як чиз не маиша ҳақ надорум то ягон шуфта ҳаму противникора бин байншон ягон конфликтча ҳастай баъд бимошон батл байншон ягон разногласия набошад ку не пытайся бо ам хели батло 180,000 просмотр мегирад на самом деле обидно было бача ман мебинам уро аз худотай бача ҳаму билет харидан питер овардан квартира дар ҷо кадан и худаш я ой ҷон хели дил дард мекунад ман метавонам ки ами оппонентое ки батл мемонам чисто бе видео просто занг бизанам ай худат совет пурсам метавонам любой вақт бародаро авиакассаи барои кор ҳастай номерош поён дай марҳамат кунед билетҳои арзон дастрас қулай бо чӣ гуфти охиришда вайрон буд гуфти арзону вайрон марҳамат кунед любой хасаволот қад мебаранд то арзон ба качествои арзон ба качествои вайрон арзон ба качествои вайрон ай барори кор ай бахай батлмон метавонед любое время занг занед ба чакор дастрас кунед ба ами последний амия боз дамҷа мегунтон последний вақт дига нашуд ами батл ягон чӣ гап намезади нашуд имина батлои ма надоштӣ чӣ надоштӣ одамое надоштӣ ки интересни бошанд мисол последний дар бораи батлот конкретни гап задагим ки буд навики маъруф буд баъд ами баъди батл чиданат баъд дар бораи батли раҳмати шодиву рали гап задам наки чили ё не нохи иё авача иёдам эшид бисёри одам чӣ гуфтанд ки ту батла гирифтаисти баъд таҳқиқат шудеса не ки ман медонам ки дурӯғай барои чӣ ки ҷа гап давай ки ман хирсандам ки ту батла гирифтагӣ яъне ту чанд қай батл мекунӣ батлои пешинаи мара паҳливон тамошо мекунанд ту ҳама одамоеро батл мебироӣ ки дар репортала 10таи батл кардагиянд ту қай батл мемонӣ ку просмотрҳои ҳама батлҳошон яке тик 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 мехезанд ин конкретни чиза яъне ман ягон сум сарф накарда кор пеш рафта гуфтем ку гап нест ҳакай доди худо ҳазор омади калон ки барои советҳои хуб буд ҳазор омади калон барои то гапа дар замина мемонӣ ҳазор раҳмат
по-любому ягон совет повечит, по-любому мы просим. Все. А ягон вопрос есть? Мавты любой вахт гуфти гапо да чи друзьяем Инстаграм. Так что любой вахт метонем маслият кунем. Неки ҳозир ҳами дута варианти батли дори лонли хати ёген райдер хати шахир и беҳтарин батло мешаванд. Ман батлоро жда дорам. Манам жда дорам ба як сабабе ки чихе лони баха яъне гуфт ай паталоқ нақапен ку гуфт. Инайра батлер меган, инайра одаме меган ки ҳама тарафа фикр мекунад. На самом деле агар ки ҳами ай паталоқ нақапан ман судавоса батлем. Паталог нақапен, шова нишон тен, ҳамон паталогеро ки як бор меқапен дига қайтони ҳеҷ шартнонаи банда муроҷиат намекунад, лучше ҳамун айрӯи ақл, айрӯи тамиз, айрӯи виҷдон гап занен, мумкин ки ҳар семопас ягон батл бурӯед. Бале, бародаро ия будонем ки 100% ма ай батлое ки шумо мекунен, ма фоида намебинем. Инами агар ки ягонтат билет заказ кунен, агар ки ягонтат хай таксопарк иштакунен, инами чизо мумкин бо амирам гарантия нест. Барои ҳамун хушрӯ фикр кунед. Ман ҳами як саволи последний ман мехостам ки ҳамин соли 2023 например 3 та батл монем як бора. Хеле ҳамун рӯз подряд. Озир ай ман дуташ дага фақат. Лекин хостам 3 та батл монем. Ана сеюм батле ки гуфтагим ман мехоҳам ки например я десанта бинам. мехоҳам ки десанта бинам. Биё ман як фишкара тида бисозам, барое ки десанта бо батл бурориву интерес мегузара, ба уда противник бисоз. Ҳалаалак алло бимон, ҷанг бимон, ҷангдозит биган, ихелит биган, штоби ягон каш не ягон таш, десанта ҳарчи биган, десант якташ не якташа чуд кина, ала баъд тамошо кун кайф кун. Аломон обязательный дар кор тида. Сохтан дар кор. Обязательный. Барои против десант. Бале. Джокер сохтан канун? Джокер систай. Да десант систай. Джокер систи диди бачка. Ҷан. Ма джокер додарай. Неки систай. Оз ма чӣ дар кор охи бугум ҳа джокер меша хотирбини джокер кинум джокер хай ҳоз мумкин гап мада хафа бишавам. Но хай охи чизе ҳаст амуай. ма даҳи батл якум сол нестам ки хай бумаи додарай. Хай хафа шид, баъз не ҳаррӯз бомбаи мара панимат мекунад, бо хафагиш мерава. Ма уже чандин одамо қати хафагарӣ кардем, бо фаҳмидем хай фитем чӣ фоида будаем, бо дӯстӣ кардем. Ина ма навигу қадар хафагарӣ доштем. ҳозир як намуд рафтомад дорем, як намуд гап мезанем, мегум қадар одами беҳтарин да чӣ дар кор буд ма қатиам ин қадар конфликт кардам. Хай ютубай. Бале. То есть ҷокерда ягон одаме ки конкрет ҷокерда десанда я одаме ки конкрет як одам не чанд одама сохтам ги ба десан хидиш якша чуд мекуна вибрат не хидиш чуд мекуна хели автоматически ҳарчи гуфтан мегира репош да ягон видео обращениш да ти хели ситуация сазават шидаан мегира сазават мепҷуша меша яке мепазаку ожа пухт одамо худшон дига ҳар рӯз безор мекунанд ҳамин диказа батл монд ҳамин як моҳ подряд ҳама да ҳаме комментариё гуфтанд ба бидон ки тайёрай батли миллион тайёрай гап нест бачако ҳаматон дар бародаро ҳамада ассалому алайкум. нафарое ки мехоҳад ки аз шаҳри москва граница бираванд, шумо медонед ки ман фақат як одамро реклама мекунам, акай неъматӣ бо мошиноша алиш карда мошинои ҳодиса гирифта, яъне ки Nissan Patrol. ҳамин баъд гӯш карда ки Nissan Patrol едид за нами яку ҳамин баъд қати ба ҳазру меред соҳ саломат граница мерен меоен. акай неъматӣ қати вақте ки бирен ӯ одам қати дисциплина зиқ намешен, барои чӣ ки одами чахчахяй любой ҷуда меги ман мекунам, любой музикара меги мемона мошин шаби чанд қабузбалай мошиниш ба ҳазру кушодай мешинен мерен соҳ саломат. занг бизанен айноми ма яъне айноми барори кор гап занен бо ҳатман скидкаи хича дора. акай неъматия дастгирӣ кунем ки ӯ одам моам дастгирӣ кунад, моам хали батло грандиаз мемонем. чӣ гуфти братано? Let's go. Ahmad.